ҳамасола дар мавсими баҳор ва тирамоҳ бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маъракаи муҳими сиёсӣ даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. Бояд гуфт ки баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Данғара рӯзи даъватшавандаи наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд доир гардид. Дар ин рӯз ҷавонони сарбаланду саодатманд ва ватандӯсти ноҳияи Данғара бо шукргузорӣ аз таъмини сулҳ ва ваҳдати миллӣ сари вақт ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда нақшаи даъвати ҳарбиро иҷро намуданд. ҷавонони бо намгу номуси даврони соҳибистиқлол хуб дарк намуданд ки хизмат ба ватан қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. аз ин рӯ онҳо ҳамасола дар рӯзи аввали мавсими сафарбарӣ бо дасту дили нияти пок шуҷоатмандона ва далерона ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда қарзи шаҳрвандии худро адо менамоянд. насли ҷавони имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда дарси шуҷоату мардонагӣ меомӯзанд. имрӯз дар рӯзи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои артиши миллии фарзанди худро ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи Данғара барои хизмат сафарбар менамоям ва имрӯз шароите ки дар қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон мавҷуд аст дар ҳақиқат тамоми шароитҳо барои сарбозон муҳайё аст. имрӯз бо хоҳиши худ ва омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда мехоҳам ки хизмати ватан модарро бо сари баланд адо намоям ва аз ҷавонон хоҳиш ба амал меорам ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда адои хизмат намоям. дар идомаи маросими бо шукӯҳи гусели ҷавонписарон ба сафи артиши миллӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара аз дастгириҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдовар гардида зикр намуданд ки хизмати ҳарбӣ нишони равшанӣ эҳсоси ватандӯстӣ дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлату миллат ва халқи Тоҷикистон мебошад. бо назардошти ин имрӯз шароити буду боши афсарону сарбозон ва таъминоти моддию техникии сохторҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат беҳтару хубтар гардида дар ин самт ягон мушкилоту монеагӣ вуҷуд надорад. имрӯз ба хоҳиши худ мехоҳам ба хизмати модар ватан рафта ба мисли дигар ҷавонон хизмати модар ватанро адо намоям ва аз дигар ҷавонон даъват ба амал меорам ки мардонавор омада дар паҳлӯи дигар ҳам ҷавонону ҳамсолони худ рафта хизмати модар ватанро адо намоянд ва сарбаландона ба назди падару модар баргарданд. бояд гуфт ки ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодиву истиқлолият ва манфиатҳои милливу давлатӣ вазифаи ҳар фарди бонамгу номус ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро чун нишонаи олии шарафмандӣ мактаби матонату мардонагӣ ва далерию боҳиматӣ меҳисобанд. дар хотима барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ хотири ҳозиринро болида гардонид.